алейкум, дӯстони азиз, номи ман Аюб. Муҳаммад Иқбол, дар моҳи шарифи Рамазон чӣ дурӯғ мегӯӣ? Дар ягон ҷо ти мине нихта против учумои политики европейский бромад Қуръона дар дод. Историяи исломо гуфт ки историяи ислом тоза нест, ғаждай, историяи хуб надорад гуфт. Дар ягон ҷо мине нихта гап заги нести. Мардум оз айма талаб дорад. Ӯ одамое ки солои сол дастгирид мекарданд, пулот роид мекарданд, устодот мегуфтанд. Барои чӣ имрӯз телефони мардума киштеси? Ту дар ягон видеот гуфтагӣ нести. Дар як видеот гуфтӣ ки агар ман бубурам гап занам, дар сарам пакети сиёҳ мекашанд, рой мекунанд. Ту дигар ягон чӣ мине нихта гуфтагӣ нести. Дурӯғ нагӯ. Одамои шумо буромада гуфтесае ки Иқбол, Кабирӣ, и группа 24, абеғазди ты ягон кас минеша гап назад. Барои чӣ? Барои чӣ Муҳаммад Иқбол дурӯғ мегӯй дар моҳи шарифи Рамазон? Дурӯғ нагӯ. Дар ягон ҷо мине нихта гап заги нести. А мардум вақте ки зангш мезананд, одамои хушун мега ман гуфтам, мега кадом видео дад, телефона ҳоп мекушад. Чӣ ба намебуроен гап зан дар моҳи шарифи Рамазон? Далбаюбо. Чӣ ба дурӯғ мегӯянд мардума? Мардум талаб доранд. Айбан ямо ду моҳ зиёд гузашт уже, неки мардум талаб доранд. Барои чӣ назатиё хапанд? Барои чӣ назатиё хапанд? Ман мегӯям шумора, дӯстони азиз, мардуми шарифи Тоҷикистон, назатиё мусулмоншон гуфта наметонем, ё зидди мусулмон ҳастанд. Бовар кунед мара, дӯстони азиз. Моҳи шарифи Рамазон пус дурӯғ нага. Чӣ ба дурӯғ мега дар моҳи хуб? Ӯ Рамазони тира, ӯ чӣ праздникҳои ислома туф кардагӣ гузаштагӣ аю. Бовар кунед мара, мардуми шарифи Тоҷикистон, чумтона ҳуй кунед. Ман гуфтам, бо мегӯм, ман туфка ягим дар политики ки Қуръона буромад дар дод. Лаънат ба ҳам хел одаме ки дар Европаи хаб мекунанд. Лаънат. Агар ҳамун Франсия демократиш намебоша, ман задагиам дар демократае ки бубро як религия дигара пас бизанам.